Салом алейкум, бардори. iPhone 16 пачка пачка, ина 16 Pro Max Таиланд, бардору, пачка пачка, нав нав. Нигоҳ кунед, бардору, хе телефону пачка на ки кадомтон бихарен, аксия калон кардагим, бардору, 1600 сомонӣ. iPhone 16 1600 сомина. Дар любой ҷоина бигардем, магазин якай спон арзон мета, плюс растамочка кардагия намашон. iPhone 16 Pro Max пачка пачка 1600 сомина, бардору, марҳамат. Ина нав наван ина, бардору, кадомтон бихарен, доставка 25 шаҳр нави вилоят Хатлон бепула. Ина, бардору, пачка пачка, ина нав нав. Ина на кнопка баршундам, кнопка дора, пачка пачка. Ина мегирӣ, катагӣ мекунӣ, мегарди. Ина наве нав ина, бардору, ден iPhone 16 Pro Max 1600 сомон. На айҳавада ина магазини акайспон арзон метаха. Меқапӣ, меқапӣ, чиста мегӯ, оригинал мегӯ, 20 000 ина, бардору, марҳамат. Любой хе телефоно ҳастай бо плюс магазини акайспон телефонои кӯҳнатона биёрем, болои штумтани хеле мекунад. Телефонои пачка пачка мегирем, мерем, бардору, ина марҳамат. Ина любой хе расцветкош ҳаста, 1600 сом iPhone 16 Pro Max. Ина, бардору, бием, гирем, бирем, марҳамат. Ина, бардору, чито мефурад дига? Нархи мақсад арзон арзон. 15 Pro Max мегири, 16 Pro Max мегири, любой хе телефон ҳастай, пачка пачка iPhone 16 Pro Max нав нав. Ина, бардору, марҳамат, тамошо кунед. Ина, бардору, 1600 сом. Плюс телефонои кӯҳнатона биёрем, битем, болои штумтен хеле ҳам мешавад, бардору, марҳамат, бардарҷон, би.